салом дӯстон, барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва пешкаши шумо имрӯз 6 хонаи фурӯшӣ мегардад аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Чӣ хона дар имрӯза навормон ҳаст, ҳозир ба шумо мегӯем, бо диққат гӯш кунед. Духонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 385 000 сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Якачинор бо нархи 330 000 сомонӣ. Хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Данғара, ҳавлии фурӯшӣ дар болои 112 микрорайон ва квартираи фурӯшӣ 4хонага бо таъмир дар назди тарабхонаи Якасарои шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳамин хонаи фурӯшии гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен. Лайк монед агар хоҳед нархи хонаҳо пасттар шаванд ва дар каналмон ҳатман обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо ва хонаҳои фурӯшие ки мо пешниҳод мекунем бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. Якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти заправкаи Восток. Аз роҳи калон ҳамагӣ 100 метр дур мебошад. Бозорча 100 метр наздик аст. Мактаб, боғчаи кӯдакона ва масҷидам дар наздикии хона қарор дорад. Духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошона иборат аст. Ошонаи хона хуб аст дӯстони азиз, дуюм этаж, на он қадар баланд. Соҳиби хона менависад ки айни ҳол курпачаву парда дар хона овардагӣ, аммо ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад. Хона бо таъмири замонавӣ бо шароитош аст. Таъмири нав, пардаҳо, кондитсионер, пачка, падарка карда мешавад. Оиди нархаш 385 000 сомонӣ. Харидори аниқ бошад, муомилаи хуб дорад, срочна фавран фурӯхта мешавад. Аз хона то бозори Корвона ҳамагӣ 2 ё ин ки 3 километрай ва бо транспортам умуман мушкил нест. Маршрути 46, 5, 41, 88 ва ғайраҳо аз наздикии бино мегузарад. Ҳуҷҷатошам 100%. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳои расмии WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз. 385 000 сомонӣ, духонага бо таъмири нав. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. Мо аз сабабе ки навор дарозтар мебошад, каме ускорид кардем, то ки дар хронометражмон туғри гирад. Барои ҳамин агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускоренда тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо роҳӣ мекунанд. Ва чӣ саволе ки доред, марҳамат нависен, занг занед, маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Раҳмон Набиев, Дилкушо, дуюм гузаргоҳ, яъне Якачинор дар ҷойгир аст дӯстони азиз. Дар бинои новостройка, блоки А3, ошонаи даҳум мебошад. масоҳати умумии хона 56 метри мураббаъ аст. Аз рӯи ҳуҷҷат як хонага дӯстони азиз, лекин метавонед ба духонага ҳам табдил диҳед, чунки масоҳаташ хуб аст барои духонага кардан. 56 метри квадратӣ мебошад. Нархаш дӯстони азиз 330 000 сомонӣ, фавран срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 66 66 мебошад. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. худи бино аз 12 ошона иборат аст. хона боз такрор мекунем, дар даҳум ошонаш ҷойгир мебошад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар пушти вокзали калони шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 14 сотиқ замин мебошад ва 7 дар хона дорад. кухни, анҷомхона, ҳоҷатхона, оғилхона алоҳида дорад. беғайр аз ино боғи мевагӣ дорад. даруни ҳавлида қолин, мебел, парда дар дарунаш дохил мешавад. хонаи фурӯшӣ фавран срочна фурӯхта мешавад бо нархи 950 000 сомонӣ. харидори конкрет нида арзон мешавад, мегӯяд соҳиби хона. ва 7 сотиқинам алоҳида фурӯхта мешавад дӯстони азиз. марҳамат. Аз номи канали Дом TJ
занг зада пурсон шавед. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. 14 сотиқ замин ва 7 дар хона дар пушти вокзали калони шаҳри клуб бо нархи 950 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва 7 сотиқиам алоҳида фурӯхта мешавад. Марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Шариф ҷойгир аст. деҳаи Каромат. бинои дуошшонага мебошад. дар 8 сотиқ замин ҷойгир аст ва 2 дар хона дорад. нархаш 420 000 сомонӣ. соҳиби хона менависад ки об барқ доимӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 3780 мебошад ватсапи холӣ мебошанд дӯстони азиз. рақамҳои дастишон 3773 аст. соҳиби хона менависад дар назди мактаб ва беморхона ҷойгир аст. 100 метр дур мебошад. дар дуюм ошшона як зали калон, якум этаж, 2 хона, баня, калидор, ҳамаш таъмири 100% алиш мешавад бо хонаи фурӯшӣ дар Душанбе ба Духонага таъмир дошта бошад. даронаи хона ва ҳавлӣ стяжка кардагия, беруни дароза 180 см стяжка кардагия дӯстони азиз. Марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. чун ҳар вақта аз номи каналмон муроҷиат кунед. 8 сотиқ замин, 2 дар хона дар деҳаи Каромати ҷамоати Шарифи ноҳия Рӯдакӣ 420 000 сомонӣ. албатта ки боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо каме ускорид кардем. аз сабабе ки навор дароз аст, қариб 5 дақиқа мебошад, ба хронометражи мо туғри намегирад. барои ҳамин ускоридш кардагием. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускоренӣ тамошо кунед, чун ҳар вақта ба соҳиби хона муроҷиат кунед, чӣ саволе доред дар соҳиби хона тиен ва ҳамин видеоро ба шумо роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар болои 112 микрорайон ҷойгир аст. деҳаи Катасой мебошад. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 3 дар хона аз дарунаш чиҳеле ки мебинед таъмир дорад. нархаш бошад дӯстони азиз 35 000 $. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. деҳаи Катасой ноҳия Рӯдакӣ болои 112 микрорайон, 6 сотиқ замин ва 3 дар хона бо нархи 373 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди тарабхона Якасарой ҷойгир аст. кӯчаи Саъди Шерозӣ 18, доми 9 этажа мебошад. хона дар якум ошшонааш ҷойгир аст. 3 хонага 4 хонага кардагианд аз сабабе ки кухня балкон баровардагианд. 75 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад ва нархаш боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ занг зада пурсон шавед. нархи хона бошад 821 000 сомонӣ, 77 000 $. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 6371 мебошад ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. ва соҳиби хона қайд мекунанд ки 2 хонаи дигара сурат нагирифтагианд. омада харидорҳо аз пешӣ мебинанд дӯстони азиз. ҳуҷраи хуб аст ва як хоначаи дигар аст. воя омада аз пешӣ мебинед. марҳамат дӯстон. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.